салом алейкум бародаро 10 та телефони зуд гирифтагин бачаҳои наву лайкора бизанед аз 33 Redmi Note 10 Pro iPhone 11 52 S9 Plus Honor 50 Lite ина бачаҳо S10 Plus ай бачаҳо дар борашон гап мезанам бачаҳо лайкора бизанед видеои нав мекунем шумо намея бачаҳо чӣ телефони накунед дар комментария бинависед видеои оянда дар канал фор метавон бачаҳо мебинем вилояти Хатрон доставка без плана душанбе сити дорем бачаҳо номре 910 89 18 18 ва модель телефон аст ай бачаҳо шумо телефон биёрем болоштон тон али шаба кинометон конам бачаҳо телефон биёрем болоштон тон телефони навтон метон не аз 33 2900 сомона пачка бачаҳо не Note 10 Pro 2800 сомона оперативка 8 бузург не iPhone 10 ина 3000 сомона бо арзон мешава не Samsung Galaxy A52 2800 сомона не Samsung Galaxy S9 Plus 2200 сомона не Honor 50 Lite 2500 сомона не S10 Plus айш нави бадай бо 3800 сомона Redmi Note 10 Note 11 Note 11 Pro бачаҳо модель телефон аст лайкора бизанед видеои нав мекунем шумо намея бачаҳо не Samsung Galaxy Note 8 и камакак инҷа шикастаги камакак чения нухунай 1400 сомона не Note 11 инаи нархиш 2200 сомона шумо телефон биёрем болоштон тен алиша мекунем метон неиш Realme ай 1000 сомона боина A72 дорум 3000 сомона бо арзон мешава бачаҳо лайкора бизанед видеои нав мекунем шумо намея бачаҳо бизанед лайкора ки видеоимо пам шава аз 16 ина Honor дорум боина 1364 ина бачаҳо любой модель телефоно аст шумо фақат лайкора бизанед шаҳри Бухтар телефон бозори кӯчаи Баҳор кадом намедонам бозор 300 метр поёна телефон бозори кӯчаи Баҳор бачаҳо тамошо кунед лайкора бизанед кадом намедонам биёра телефонта болоштонта алиш мекунем метум шумо ина бачаҳо тамошо кунед қарзам метум кадом сумкам дошта боша биям мақсад қарзам метум